салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, чӣ хеле ки ваъда додам ҳар рӯз барои шумо видеои нав ва шавқоваре барорам. Шумо бошад дина дар комментария ваъда додед ки маро дастгирӣ мекунед. Барои ҳамин пеш аз сар кардани видео бачаоча лайкро зер кун. Ман бошад хабарҳои тару тозаи Барселонаро ба шумо пешниҳод мекунам. Хотиррасон мекунам ки ин видео бояд 1300 лайк гирад. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, ман бошад сар мекунем. Бародарон, бисёриҳо медонед ки имшаб Барселона дар майдони Камп Nou бо Бетис бозӣ дорад. Нафароне ки ставкаи монанд ва футболро хуб мефаҳманд, ширкати 1xbet барои онҳо бонус тайёр кардааст бо ҳаҷми $100. Барои бонусро гирифтан шумо метавонед ба ссилкаи комментария БУДА дароед, дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод барсатижи нависед ва дар имшаба бозӣ ставка монед. Баъд ин бонус бо тарзи автоматӣ дар ҳисобатон мегузарад. Аммо бародарон, донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале дард накунед. Биёед акнун бародарон як рубрика мекушоем. Пеш аз ҳама бозиҳои Барселона, мо шумо беҳтарин состави Барселонаро дар бозии имшаба интихоб мекунем. Шумо бошад вариантҳои худро дар комментария нависед. Тайёред? Рафтем. Варианти якум ва чӣ хеле ки медонед вазъиятро бозингарони травмадор мушкил мекунад. Дар имрӯза бозӣ аниқ Филиппи Каутино, Самуэл Умтити ва Рональд Араухо бозӣ намекунанд, лекин мо маҷбурем аз боқимонда бозингарон як состав идеалиро интихоб намоем. Гризман дар ҳамла, Педри бошад дар таги ӯ ва дигар бозингарон мисли ҳарвақта дар мавқеи худ қарор доранд. Ё ин ки биёд дуюм вариантро нигоҳ кунем. Пианиш бар ивази Де Йонг дар хати нимҳимоя, дар ҳимояи рост бар ивази Роберто Сержино Дест. ҳаст сеюм вариант ки Месси ба ҷои Гризман бозӣ мекунад, дар ҳамлаи рост Дембеле. Ин буд се варианти ҳайати Барселона бар зидди Бетис. Ҳатман варианти беҳтарини худро дар комментария нависед. Мо бошад мегузарем ба дигар хабарҳо. Номзад ба президентии Барселона Тони Фреша дар бораи вазъи атрофи капитани дастаи каталонӣ Лионел Месси ки шартномааш бо клуб то бисёни соли 2021 ба итмом мерасад, сухан гуфт. мо бо Лео оромона суҳбат хоҳем кард то натиҷаи беҳтареро барои Барса ба даст орем. Ва ӯ ва ҳамаи бозингарони дигаре ки бояд шартномаҳояшонро дароз кунанд, мо пешниҳодҳо хоҳем кард. Аммо шароити онҳо албатта нисбат ба шароитҳои қаблӣ бадтар хоҳад буд. Шумо наметавонед дар ин масъала касеро фиреб диҳед. Аён аст ки шартномаи нав мисли шартномаи қаблӣ нахоҳад буд, зеро даромади мо ба таври назаррас коҳиш ёфтааст. Формулаи навро ёфтан лозим аст. Месси ба ягон чизи ба ин монанд ғолиб шудан ё бовар кардан лозим нест. Мо бояд ба чашми ӯ нигарем ва дар бораи он чизе ки ӯ, Барса ва мухлисон донистан мехоҳанд суҳбат кунем. Мо боварӣ дорем ки Мессиро дар оянда бозиҳои зиёде интизор аст, гуфт Фреша. Ана акнун баъди Бартомеу рафтан чӣ хеле ки рӯсо мегӯям битва за престол началааст. Агар осон карда гӯем ҳамаи он нафароне ки мехоҳанд дар Барселона президент шаванд, ягон нафараш фикри дастаро намекунанд. Ин як политикаи алоҳида мебошад ва ҳамаи онҳо мехоҳанд пул кор кунанд. Барои ҳамин ин тағоиямон аз ҳозир гуфта истодааст ки бо ҳамаи бозингарони Барселона аз сари нав шартнома баста мешавад ва маошашонро чанд фоиз паст мекунанд, ҳатто аз Мессиро. Чӣ хеле ки мо медонем Месси бисёр пулро дӯст медорад. Чӣ хеле ки дар урфият мегӯянд чанд қадари худодият боз аз ин дидида бисёр мехоҳем. Барои ҳамин бачаҳои ҳоло конфликт дар Барселона дар пеш аст. Сармураббии Барселона Роналд Куман дар бораи оне ки Лионел Месси ба ҷои фишори даста дар майдон пиёда мегардад сухан гуфт. Пас аз бозӣ бо Динамо Киев дар Лигаи Чемпионҳо наворҳо аз пахши он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш шуданд ки дар он вақт бозингари аргентинӣ дар дақиқаҳои охир ба рақиб фишор наовард. ӯ як бозингари бузург аст. Вай ҳоло ҳам хислатҳои зиёд дорад ва онҳоро нишон медиҳад. Вай ҳамчун футболбози боқӣ мемонад ки натиҷаи бозиҳоро ҳал мекунад. Мо барои ӯ мавқеъ меҷӯем ки барои рақиб хатарнок бошад. Ин махсусан барои амалҳои ҳуҷум муҳим аст. Ман мебинам ки Месси аз ҷиҳати эҳсосӣ хеле қавӣ ба назар мерасад. ӯ бозингаре аст ки ҳамавақт мехоҳад ғолиб барояд. ҳамаи бозингарон лаҳзаҳои душвор доранд. Шумо метавонед дилхоҳ бозингарро ҳангоми сайру гашт дар майдон қапед. Аммо ман инро надидам. Ин ба ман он қадар муҳим нест. Агар вақте ки дар дақиқаи 93 ҳисоб 2-1 бошад, дилхоҳ нафар метавонад Мессиро сурат гирад, лекин як сурат дар бораи кори футболбоз ягон чиз гуфта наметавонад, гуфт Куман. Дӯстон, шумо ин моментро хушрӯ дидаед ва бисёриҳо аллакай медонанд ки Месси ягон маротиба дар майдон ба рақиб фишор намеорад. Ин ҳодисаҳо хело каманд. Ин чиз оҳиста-оҳиста маро ҳам ба хашм меорад. Ман дар Телеграм дар канал дар ин бора фикри худро баён карда будам ва одамоне ки дар Телеграми мо обуна нестанд, дар эписоди ссилкаи канал ҳаст. Дар он обуна шавед ва бозиҳои Барселонаро бо ҳамдигар муҳокима кунед. Дар бораи Месси гапро давом медиҳем. Лео на танҳо дар дақиқаҳои 90 намедавад. ӯ аз аввали бозӣ дар майдон сайру гашт мекунад.
ин ягон ҷои пинҳонӣ нест. Дилхо мухлиси Барселона инро медонад. ман ба шумо оддӣ кардан мефаҳмонам барои чӣ Барселона прессинг кардан наметавонад. як бор ба Ливерпул нигаред, аз Мане сар кардагӣ то Салоҳу Фирмино ба рақиб фишор меоранд. ин маънои онро дорад ки схема пурра кор мекунад. дар Барселона ин хел нест. вақте ки Месси ба ҳимоятгарони рақиб прессинг намеорад, Де Йонг ё ки Гризман маҷбур аст бар ивази ӯ ин корро кунад. дар он вақт дигар мавқеъу майдон холӣ мемонад. мо инро дар бозӣ бо Динамо Киев дидем ки ҳар як ҳамлаи онҳо хатарнок буд. ин аз чиз гувоҳӣ медиҳад бародарон? значит схемаи прессинг як болташ афтодааст ва 100% кор намекунад. хулоса ин фикри шахсии ман аст. баъди рафтани Бартомеу ягон чиз иваз нашудааст. Барселона имрӯз ба пагоҳ банкрот мешавад. Месси бошад то охир хуни ин дастаро бо маоши баланди худ мемакад. ягона роҳ Мессиро сар додан аст. рӯбарат хато кард ки ҳамин тобистон ӯро нафурӯхт. акнун дар ин вақти мушкил Барселона барои Месси 100 миллион евро хароҷот мекунад. ман як гап дорам ва инро ҳамавақт мегӯям ки ягон бозингар аз даста боло шуда наметавонад. бозингар имрӯз ба пагоҳ меравад, клуб бошад ҳамавақт мемонад. так шо бародарон, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.